салом дӯстон, рӯзи нуҳуми ҷоми ҷаҳон аст. Дар аввал 4 бозии гузаштаро абзор мекунем, баъдан ба хабарҳои дигар мегузарем. Бозии якум дар ин рӯзи рақобатҳо байни дастаҳои Камерун ва Сербия сурат гирифт. Ҳардуи даста дар рақобатҳои даври якуми гурӯҳӣ аз тимҳои миллии Бразилия ва Швейтсария мағлуб шуданд. Ғалаба чун обу ҳаво барои ҳардуи тим лозим буд. Ҳардуи даста бо чашмҳои аловдор ба майдон омаданд. Баъдан чӣ шуд? Каме чанд лаҳза пас мегӯем. Шумо агар ба ин видео лайки худро гузоред. Дӯстон, имрӯз даври сеюми бозиҳои гурӯҳии ҷоми ҷаҳон сар мешавад ва аз имрӯз иборатан маълум мегардад ки кадом мунтахабҳо ба даври плей-оффро хат мегиранд ва кадомашон ба хонаҳои худ бармегарданд. Голландия барои мавқеи якум дар гурӯҳ кӯшиш мекунад Қатарро мағлуб созад. Эквадор ва Сенегал низ барои рохат ба плей-офф ҷони худро фидо мекунанд. Бозии муҳим аз ҷиҳати ҳаматарафа байни Эрон ва Амрико сурат мегирад ва дар охир ҳамсоя кишварҳо Уэлс бо Англия мубориза мебарад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро интизор аст. Тамошои ҳамаи ин рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дар рақобати Камерун ва Сербия Кастилето аввалин шуда ҳисобро кушод. Чунон менамуд ки Камерун қисми якуми бозиро бо ғалабаи худ анҷом дода метавонад, аммо дар дақиқаи 46-ум дифоъгар Павлович аз паси Душан Тадиш ҳисобро баробар кард. Нимаи аввал бо ин тамом нашуд. Сергей Милинкевич-Савич бо пои чап зарбаи қавӣ зада сербҳоро пешсаф кард. Александр Митрович дар оғози нимаи дуввум ҳисобро 3-1 намуд. Ҳама ба ғалабаи Сербия бовар доштанд, ғайр аз футболбозони Камерун. Онҳо медонистанд ки дар ҷоми ҷаҳон бояд то охир мубориза бурд. Якбора ҳамлаҳои африқоиҳо зиёд шуданд. Ба майдон омадани Винсент Бубакар бозиро чапагардон кард. Ӯ сараввал гол зада, пасон ба Шупа-Мотинг асист кард. Ҳамин тавр бозии якум ба мо умеди он бахшид ки дар давоми рӯз моро танҳо бозиҳои ҷолиб интизор хоҳад буд. Ҳамин тавр ҳам шуд. Бозии дуввум байни Кореяи Ҷанубӣ ва Гана сурат гирифт. Кореягиҳо аз оғоз дар ҳамла буданд. Сон ва ҷуроҳои ӯ африқоиҳоро ба дарвозаашон ҷафз карданд, аммо аввалин шуда бозингарони Гана гол заданд. Муҳаммад Салисо аз худ дарак дод. Боз бахти африқоиҳо дар нимаи якум хандид. Муҳаммад Қудус ҳисобро афзун кард. Ба нимаи дуввум бозингарони Корея куллан ба нафаси дигар омаданд. Чохесон футболбозе аст ки сабки бозиашро ба хотири Сон Хенмин ба хайри Кен монанд кардааст. ӯ ба мисли Кен аз дифоъгарон пеш гузашта ба задани 2 гол шарафёб шуд. Алахусус голи дуввумаш хеле зебо буд. Чохесон ба мо сужаи афсунавиро ба ин бозӣ бахшид. Пас аз чанд дақиқа ин гол бозингарони Гана тавассути Муҳаммад Қудус боз як голи дигар заданд. Кореягиҳо то охир фишор оварданд, аммо Гана бо тоқатона дар хати дифоъ нишаст ва ҳисобро нигоҳ дошт. Дар бозии сеюм Бразилия ва Швейтсария ба майдони набард омаданд. ҳатто аз ҳайати интихобкардаи сармураббии аврупоиҳо маълум буд ки Швейтсария автобус мемонад. ба фарқ аз ду бозии қаблӣ ин рақобат андаке бенуртар буд, аммо бразилиҳо худро дастаи пухта ва омодаи қаҳрамонӣ нишон доданд. Бенеймар ҳам аз аввал то охир Бразилия бозиро идора мекард. Дар ниҳоят дар даҳаи охири бозӣ дар натиҷаи комбинатсияи олӣ Каземиро гол зада пирӯзии бразилиёро таъмин намуд. шумо метавонед гӯед ки Бразилия бо азобу машаққат як гол ба дарвозаи Швейтсария зад. Швейтсария на танҳо даври интихобиро аз Италия бурид, балки танҳо 2 голро сар дод. Чунин хати дифоъро гузаштан на ба ҳар кас муяссар мешавад. Ҳамчунин бузургии Бразилия дар дигар чӣ буд? Дар ду бозии Сербия ва Швейтсария ягон зарбаи рост ба дарвозаи Бразилия назаданд. Кайфи Алисон Бекер. Дар баробари пива ва дастбандҳои ЛГБТ зарба ба тарафи дарвозаи Бекер дар ин ҷоми ҷаҳон номумкин шудааст. Ягон касе шумо Алисонро дар ду даври бозиҳо дидед? Ӯ берун аз кадр чӣ кор мекунад? Бозии дили шаб рақобати дастаҳои Португалия ва Уругвай буд. Ҳарчанд дар нимаи якум шоҳиди гол нашуда бошем ҳам, бозӣ суръати хеле баланд дошт. Бентанкур метавонист ҳисобро кушояд, вале дарвозабон зарбаи хавфноктаринро гирифт. эҳсос мешуд ки Роналдо бо хоҳиши бузург бозӣ карда истодааст. Соли 2018 маъз Уругвай тими миллии Португалияро дар даври яккашниҳоӣ шикаст дод. Португалиҳо мехостанд қасд ситонанд. тавре ин чемпионати ҷаҳон нишон дод дар нимаи аввал бозиҳо рақобати шадид дида намешавад. ҳамаи кор ба нимаи дуввум гузошта мешавад. дар нимаи дуввум ҳам ҷолибияти бозӣ гум нашуд. Португалиҳо беҳтар ба назар мерасиданд ва аммо лаҳзаҳои голзании Уругвай ҳам дар қисми дуввум зиёд буданд. дар як ҳолат Бруно Фернандеш партоб карду Роналдо ҷаҳид. ту ба дарвоза ворид шуд. Роналдо хурсандӣ мекард. пас аз чанд лаҳза гол ба номи Бруно Фернандеш навишта шуд. Роналдо ба туб нарасида буд. Криштиано метавонист бо гол аз майдон берун шавад.
дар дақиқаҳои замкарда довари эронӣ баъд дар рӯзаи Уругвай пеналти таъин кард, аммо Криштиану аллакай дар майдон набуд. Аз ҳама муҳим дар ҳамин лаҳзаҳо Роналдо хоҳиши интервю додан ба Пирс Морган накунад. Бруно дубл карда Португалия ба даври якашниҳоии ҷоми ҷаҳон баромад. Португалия умуман баъд аз гол задан рақибро идора карда наметавонад. Гана 2 гол зад ва Уругвай ҳам метавонист гол занад. биёед ҳамакаса Кавани, Суарес, Нюнес ва Валвердеро падруд гӯем. Ман Мессиро ба қатл мерасонам. Як боксёр аз Мексика чунин гуфтааст. Саул Канело Алварес боксчии машҳури мексикоӣ мебошад ва маз ӯ чунин гапҳоро нисбати Лео раво донест. биёед дар бораи ҳама ба тартиб суҳбат кунем. Дар бозии даври дуюми гурӯҳӣ Аргентина ва Мексика рақобат карданд. Аргентиниҳо бо ҳисоби 2-0 дастболо шуданд ва пас аз бозӣ дар отоқи либосивазкунӣ Месси пироҳани Мексикаро пахш кардааст. Дигарон ба ин ҳолат кам диққат доданд, вале боксёри мексикоӣ ин ҳолатро дида дар саҳифаҳои иҷтимоиаш гуфтааст: шумо дидед ки Месси чӣ гуна бо пироҳан ва парчами Мексика фаршро тоза кард. Ӯ бояд худоро зора кунад ки бо ман во нахӯрад. Он тавре ки ман Аргентинаро эҳтиром мекунам, онҳо бояд Мексикаро ҳамон хел ҳурмат кунанд. Ман кулли Аргентинаро нагуфта истодам. Ман танҳо Мессиро мегӯям. бархе аз дӯстони Месси ин амали футболбозро ба мушзан фаҳмонданӣ шуданд. Аз ҷумла Агуеро чунин гуфт: баъд аз бозиҳо футболкаҳо дар замин хобанд, чунки пур аз арақ ҳастанд. Агар ба видео дурусттар назар андозем, мебинем ки Месси кӯшиши бардоштани пояфзолашро мекунад ва тасодуфан ин амал рух дод. фикр намекунам ки Месси қасдан ин корро карда бошад. Канело ҳам аз мурча фил кард. Агар ба видео назар кунем, воқеан ягон амали ғайриинсонии Месси дида намешавад. Ин боксёр ҳам хайпро қапид. фикр дорам бисёре аз шумо ҳам то ҳамин хабар дар бораи ин варзишгар хабар надоштед. Месси ба ин ҳолат ягон вокуниш нишон надодааст. Кори дурустам мекунад. Чӣ лозим пеш аз бозии муҳимтарин муқобили Полша сари худро гаранг кардан? ИМЕА ба ҳангоми шиносоии гурӯҳи ҷоми ҷаҳон ки дар он мунтахабҳои ИМЕА, Эрон, Англия ва Уэлс ҳастанд, байрақи ҷумҳурии исломии Эронро бо каме тағйирот мондаанд. Дар расм хеле хуб дида мешавад ки дар ИМЕА парчами Эронро бе рамзи ҷумҳурии исломӣ мондаанд. Ин тасодуф набуда маънои хоси худро дорад. Бо чунин роҳ амрикоиҳо мехостанд занонро дар Эрон дастгирӣ кунанд. тавре ба ҳамаи моён маълум аст, давоми чанд вақти охир дар кишвари исломии Эрон воқеиёти хунин ҷараён доштанд. Занҳо ва мардон ба майдонҳои шаҳрҳои бузург рехта барои ҳуқуқи занон баромад карданд. ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ин вокуниш гуногун нишон дод. амрико ҳатто ба ҳангоми ҷараёни ҷоми ҷаҳон ҳам роҳи намак пошиданро ба захми Эрон пайдо кард. Эрон бошад инро поймол кардани ҳуқуқҳои инсон шумурда аз ФИФА даъват кардааст ки ИМЕАро аз мусобиқа ҷалби салоҳият кунанд. эҳсос мешавад ки имрӯз дар бозии дастҳои ИМЕА ва Эрон хеле гарму ҷӯшон хоҳад буд. ҳатто метавонед лаҳзаҳои бозии Спартаку Зенит аз бозии ҷоми Русия дар ин ҷо ҳам рух бидиҳанд. худи футболбозони Эрон муқобили реҷаи имрӯза ҳастанд, аммо дар ин ҳолат онҳо барои ватан мубориза хоҳанд бурд. яъне муқобилиятҳои дохилӣ боиси дӯстию рақобати бозингарони Эрон бо футболбозони ИМЕА барои акси ин кишвар бидуни рамзи мамлакати исломӣ шуда наметавонад. Бензима метавонад ба ҳайати мунтахаби Фаронса баргардад. яъне бозингари Реал Мадрид имконият дорад ки бо дастаи Фаронса медалҳои ҷоми ҷаҳонро гирад. бағзи масъала ин аст ки пас аз осеб бардоштан Дидие Дешам амалагари фаронсавиро аз ҳайат хат назад ва ба ҷояш ягон нафари дигарро ҷалб накард. гуфта мешавад ки Карим аз осеби бардоштааш қариб худро раҳо кардааст. муҳлати барқароршавии ӯ хеле зуд ҷараён дорад. 1 декабр Реал Мадрид ба машқу тамринҳо бармегардад ва Карим Бензима ҳам ба гурӯҳи асосӣ мепайвандад. Фаронса аллакай ба даври плей-офф роҳашро ҳамвор кард. агар дар плей-офф ҳам шогирдони Дешам муваффақ шаванд, эҳтимоли дидани Бензима барои мисол дар даври нимниҳоӣ вуҷуд дорад. айни ҳол Фаронса бо флангҳо дар симои Мбаппе ва Дембеле, ҳамлагари марказӣ Жиру ва каме ақибтар аз ӯ Гризман беҳтарин бозӣ доранд ва баланси олиро пайдо карданд. суол ин аст ки агар Бензима баргардад, пас Дешам ба кадом қарор хоҳад омад? аз як тараф ин мутахассис пас аз пайвастани Карим ба мунтахаби Фаронса бештар дар хати ҳамла ба ӯ такя мекард. аз ҷониби дигар осебҳо боиси бар он шуданд ки футболбозони солим байни худ баланси олиро пайдо кунанд. гуфта мешавад ки Жиру дар бозиҳои бузург гум мешавад ва tasdiqi ин рақобат бо Дания бошад. аз ин рӯ Бензима барои бозиҳои бузург хеле муҳим аст. шумо ҳам Каримро интизор ҳастед? ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.